Хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, пеши мошинбозор. 2 сотиқ заминай, 2 дар хона, об ва светаш ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Гирдаш маҳкам аст. Хона без ремонт, коробка аст. Срочно фурӯхта мешавад. Нархаш 120 000 сомонияи бародаро, бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед, дар видеонавор лайк бигузоред. Як рӯз пас ё 2 рӯз пас видеои нави хонаи фурӯшӣ мешавад. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, маҳаллаи Зарафшон. 5 сотиқ заминай, 6 дар хона, об ва светаш ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. Ремонти хонаҳо миёна, гирдаш маҳкам аст. Дарахтҳои мевадиҳандарам дорад. Нархаш 300 000 сомонияи бародаро, бо арзон ҳам мешавад. Варианти алишиам ҳастай бародаро, ба квартира. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғонтеппа. 8 сотиқ заминай, 5 дар хона, об ва светаш ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. Ремонти хонаҳо замонавӣ, гирдаш маҳкам аст. Хона дар наздикии мактаб, балниса, магазин. Нархаш 350 000 сомонияи бародаро, бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, наздикии бозор. 2 сотиқ заминай, 3 дар хона, об ва светаш ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. Ремонти хонаҳо миёна, гирдаш маҳкам аст. Хонаро срочно фурӯхта мешавад. Нархаш 230 000 сомонияи бародаро, бо арзон ҳам мешавад. Варианти алишиам ҳастай бародаро, ба мошин. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, 24 сотиқ заминай, 4 дар хона, об ва светаш ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Кухни, баня, оғил ҳам дорад. Гирдаш маҳкам аст. Ремонти хонаҳо замонавӣ. Хонаро фавран фурӯхта мешавад. Дарахтҳои мевадиҳанда. Нархаш 280 000 сомонияи бародаро, бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, 10 сотиқ заминай, 3 дар хона, веранд, об ва светаш ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Кухни, баня, оғил, подвал ҳам дорад. Ремонти хонаҳо миёна, гирдаш маҳкам аст. Нархаш 130 000 сомонияи бародаро, бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод, 7 сотих заминай, хона дуошонага, 7 дар хона, об ва светаш ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. Ремонти хонаҳо замонавӣ. Ҳамаи хонаҳо евроремонт. Гирдаш маҳкам аст. Хонаро срочно фурӯхта мешавад. Дар наздикӣ рӯи калон. Нархаш 270 000 сомонияи бародаро бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода, 4 микрорайон. Духонага квартира дар якум ошона қарор дорад. 64 квадратный метр новостройка аст. Хонаҳо без ремонт, коробка аст. Об ва светаш ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Доми 14 ошонага. Хона дар наздикӣ мактаб, садик, рӯи калон. Нархаш 245 000 сомонияи бародаро бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино. Духонага квартира дар дуюм ошона қарор дорад. 55 квадратный метр новостройка аст. Хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. Об ва светаш ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Ҳамаи хонаҳо евроремонт. Хонаро беҳтарин ремонт кардагиян фавран фурӯхта мешавад. Дар наздикӣ мактаб, масҷид, садик, магазин. Нархаш 300 000 сомонияи бародаро бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 19 микрорайон. Духонага квартира дар якум ошона қарор дорад. 56 квадратный метр новостройка аст. Хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. Об ва светаш ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Хона дар наздикӣ мактаб, рӯи калон. Хонаро бо ҳама чизи чораш фурӯхта мешавад. Нархаш 285 000 сомонияи бародаро бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед.